оё шумо фикр мекунед ки фарқи шумо аз дигарон ва аз бозингарони сатҳи хеле хуб дар ҳамон дараҷаи кӯшишу ғайратест ки шумо сарф мекунед? ман фикр мекунам ки ман хубам, вале қувваи асосии ман ин ақли ман аст. ба назарам нуқтаи қавитарини ман маҳз фикру ақли ман аст. рақамҳо ҳеҷ вақт дурӯғ намегӯянд. агар ба 15 соли охир нигоҳ кунед, сатҳи ман ҳамеша тақрибан якхела мондааст. пас кӯшиш, фидокорӣ ва меҳнати сахт, зеро танҳо истеъдод дигар кифоя намекунад ва агар шумо 100% худро набахшед, ба он сатҳе ки орзу доред нахоҳед расид. барои мисол, шумо ба хона меоед, хӯрок мехӯред, каме хоб мекунед ва вақте бедор мешавед, бо кӯдаконатон бозӣ мекунед ва ман бояд ақаллан 30 ё 40 дақиқа ба толори варзишӣ равам. маҳз ҳамин кор дар охири рӯз фарқиятро нишон медиҳад. мефаҳмед? агар шумо он корро накунед, як машқро аз даст медиҳед. рӯзи дигар ин аллакай 2 машқи аз даст рафта мешавад. ва ман медонам, ки дар охир ҳамаи ин фарқияти калоне ба вуҷуд меорад. барои ҳамин ман 34 сола бошам ҳам мисли ҷавони 28 сола менамоям. ин як қисми қурбониҳои ман ва васвасаи ман барои бурду муваффақият аст. вақте ман муваффақият мегӯям, ман барои он меҳнат мекунам. истеъдод танҳо кофӣ нест. ман худро он қадар ба ин кор бахшидаам, ки ин аллакай як қисми вуҷуди ман шудааст. рекордҳо ҳам як қисми ман ҳастанд. ман аз пайи рекордҳо намедавам. рекордҳо худашон маро дунбол мекунанд, ки ин дигар чиз аст. оё шумо ба даст овардани ғалаба муҳтоҷ ҳастед? бале, ҳастам. ман ба муваффақият одат кардаам ва бе он наметавонам. оё маҳз ҳамин чиз шуморо ба пеш мебарад? бале, фикр мекунам ҳамин тавр аст ва ба назари ман ин чизи баде нест. ин хуб аст. ин ба ман ҳавас медиҳад. ин олиҷаноб аст. ин ба ман рӯҳбаландӣ медиҳад, ки то ҳол сахттар ва беҳтар дар кори худ меҳнат кунам. вале бояд бигӯям, дар ҷои ман будан осон нест, аммо ман шикоят намекунам. ман танҳо мехоҳам бигӯям, ки хушбахтам. ҳамаи ин бесабаб нест. сабабаш он аст, ки ман дар дохили майдон боварнакарданиам. барои ҳамин ҳам одамон ба ман ин қадар таваҷҷӯҳ доранд. оё шумо ҳоло беҳтарин футболбози ҷаҳон ҳастед? ба фикрам бале. дар ақли ман ҳамеша беҳтарин ҳастам. бароям фарқ надорад, ки мардум чӣ фикр мекунанд ё чӣ мегӯянд. дар ақли ман на танҳо имсол, балки ҳамеша ман беҳтарин ҳастам. ман ҳамеша инро мегӯям, зеро мо бояд бовар дошта бошем, ки дар кори худ беҳтарин ҳастем. пас дар соҳаи худам ман фикр мекунам, ки ман беҳтарин ҳастам. оё ягон чизе ҳаст, ки Лионел Месси дар он аз шумо беҳтар бошад? инҳо танҳо фикрҳои гуногунанд. ман ба ақидаи дигарон эҳтиром мегузорам. шояд ба фикри шумо Месси аз ман беҳтар бошад, вале дар ақли ман аз ӯ беҳтарам. ин хеле содда аст. оё ин рақобат чизи хуб аст? барои ман рақобат вуҷуд надорад. маънои ин калима барои ман нест. рақибон танҳо дар ҷанг мешаванд. тамом. мо душман надорем. дар футбол не. ин танҳо як бозӣ аст. фикр мекунам, ки рақамҳо ҳама чизро исбот мекунанд. ман ҳоҷат надорам, ки бигӯям ман беҳтаринам ё ман афсонаам. рақамҳо худашон гӯяндаанд. барои ҳамин ман хеле хотирҷам ҳастам. дар ёд дорам, вақте ки ман 18, 19 ё 20 сола будам, ҳамеша ба бозингарони беҳтарин мисли Ван Нистелрой, Фердинанд, Рой Кин ва Гиггс нигоҳ мекардам. сабаби муваффақияти ман ва дар тӯли солҳо дар сатҳи баланд монданам маҳз ҳамин аст. зеро ман дар бораи баданам, рӯҳияам ва фикрам ғамхорӣ мекунам. ман ба онҳо нигоҳ мекардам ва аз онҳо меомӯхтам. вақте шумо мехоҳед ба бозингарони ҷавон маслиҳат диҳед, ба онҳо чӣ мегӯед? чӣ тавр онҳоро раҳнамоӣ мекунед? фикр мекунам беҳтарин маслиҳат ман аз он одамоне нестам, ки маслиҳат доданро дӯст медоранд. ман бештар мехоҳам, ки намуна бошам, чунки ман дар ҳақиқат намуна ҳастам.
ман ҳар саҳар дар он ҷоям. Ман ҳамон корҳои сахтро такрор мекунам. Ман эҳтимолан аввалин шуда меоям ва охирон шуда меравам. Фикр мекунам ки ин майдачӯдаҳо худашон ҳама чизро мегӯянд. шумо дар он ҷо чанд калимаи ҷолибро гуфтед. Система ки дар майдон аст. шумо инчунин дар бораи рӯҳия гуфтед. ин то чӣ андоза муҳим аст? оё бе рӯҳияи қавӣ муваффақ шудан мумкин аст? имкон надорад. ин нуқтаи асосӣ аст. ман ҳамеша бо дӯстонам дар бораи футбол ва бозиҳо суҳбат мекунам ва ҳамаи онҳо дар бораи система гап мезананд. агар дар майдон рӯҳия, ирода набошад, система ягон фоида надорад. барои ҳамин ман мегӯям, ки мо бояд ҳанӯз хеле беҳтар шавем. зеро муҳимтарин чиз ин аст, ки ба худ нигоҳ кунию гӯӣ, ман метавонам боз ҳам беҳтар бошам. ман метавонам ба дастаам бештар кӯмак кунам. система муҳим аст. бале, ҳама чиз муҳим аст. чизҳои майдачӯда дар охир фарқияти калон медиҳанд. вале барои ман муҳимтарин чиз ин рӯҳия аст. барои касбӣ будан, барои кӯмак ба даста, барои доштани рӯҳияи дуруст ва фикрҳои мусбат, ҳамаи ин ба худи шумо вобаста аст. на ба мураббиён, мухлисон ё рӯзноманигорон. фақат ба худи шумо. агар шумо аз худ фахр кунед ва шаъну шараф дошта бошед, пас бояд аз ин ҳам бештар кор кунед. барои ҳамин тавре ҳама медонанд, ман одами чолишҳо ҳастам. ман аввал худамро ба мубориза мекашам. ин аз ҳама муҳим аст. футбол ва пирӯзӣ дар лига, ин мисли марафон аст. ин давидани тез ба масофаи 100 метр нест. шумо бояд ҳамеша дар як сатҳ бошед. беҳтарин бозингарон ҳамеша аз паси беҳтаринҳо мераванд. онҳо мехоҳанд дар қулла бошанд, чунки маҳз онҳо дар он ҷо ҳастанд. шумо наметавонед ором нишинед ё хоб кунед, чунки дигаре метавонад аз шумо пеш гузарад. албатта, мо бо ҳамаи бозингарони зури ҷаҳон рақобат мекунем. дар назар дорам, ки ин ҷанг нест, вале душвор аст. ин рақобати солим аст. муқоиса кардан хуб аст ва мо мехоҳем беҳтарин бошем. ин ҳадафи асосии ман аст ва ба ман ҳавас медиҳад, ин ки сол то сол аз дигарон беҳтар бошам. ба фикри ман ин хоҳиш бояд аз даруни одам бошад. шумо бояд аз худ розӣ бошед ва ба оина нигоҳ карда гӯед: гӯш кун, ман тамоми кӯшишамро кардам. фикр мекунам ҳамаи мо бояд ҳамин тавр кунем. чунки дар соли нав мо саҳифаи навро мекушоем. мо бояд ғалабаҳои зиёд ба даст орем ва ба ин бовар кунем. агар бовар накунем, ин даҳшатнок мешавад. ман медонам, ки бо корҳое ки кардам ва ҳоло ҳам мекунам, дар таърихи футбол ҳастам. яке аз беҳтаринҳо ва барои худам рақами яки таърих. барои баъзе мухлисон якум, барои дигарон дуввум, ин муҳим нест. ман медонам, ки яке аз беҳтаринҳои таърихи футболам. вақте ки шумо мемиред ва дар болои қабратон санг мегузоранд, ки дар ин ҷо Криштиану Роналдо аст, навишта шудааст, шумо чӣ хел мехоҳед дар ёди мардум монед? шумо метавонед худатон навиштаи санги қабратонро интихоб кунед. рақами 1, на рақами 7, балки рақами 1. мебинед, дар ниҳоят барои шумо ҳама чиз дар рақами 1 будан аст. ҳамин тавр не? маҳз ҳамин чиз шуморо ба пеш мебарад. шумо намехоҳед дуввум ё севум бошед. ман ин рақамҳоро намедонам. бароям бегонаанд. ман он рақамҳоро намедонам.